салом алейкум ҳамдиёрони азиз. имрӯз ман 27 майи соли 2022 ман дар боғи худам қарор дорам, деҳаи Чорбоғи, ноҳияи Варзоб. мана ин ангурҳои президентӣ дар ҳамин ҳолат нашонамояшон қарор дорам. ана мақсади ман нишон додан аз пайвандҳои натиҷаи пайвандҳои сиёҳ дар сабз. мана ин пайванди сиёҳ дар сабз боя хуша баста аст. ин мана бинед, сиёҳ дар сабз боя хуша баста аст. худо хоҳад ин дарахтро ман аз ҷояш намекунаму оянда ҳамино ки калон шудан отводка када, яъне ки аз худаш гӯронда дар қаваташ месабзонам. мана инош бошад, аллакай отводка шуда ки дар отводка задем гирифтааст. мана ино худо хоҳад ҳамаш мегирад. мана бинед, мухча зада биромадаст. инаша бинед, аллакай чӣ қадар калон шудааст. ана ин натиҷаи пайванди сиёҳ дар сабз. ино бинед, хуша чӣ хушача кардааст. ин боғ бонак дубара мегӯн, яъне ки дуюм маротиба бастагӣ, ҳарчанд ки ин дубара нест, якум маротиба асту, лекин аз сабабе ки дер кушода шуд ду барабар ин мешавад. мана бинед, дута кушода шуд, оғояшам кушода шуда истодааст. хулоси гап ки пайвандои мо 80% гирифтааст. мана бинед, ин ангур буд президенти, мана фингер буд, мубаддал гашт ба дигар ангур. дидед, ин хел натиҷагирӣ карда истодаем мо. худо хоҳад натиҷаҳои хуб ҳам ноил мешавем бо дастгирии шумо, аҳли гурӯҳи ангур ва боғ. ин хушаҳо бисёр калон мешаванд ва ман ба шумо насиб бошад нишон медиҳам. шумо тамошо мекунед, мебинед хушаро, калонияшро бинед чӣ қадar калон шудааст. ҳа худо хоҳад ин чӣ ангур буданашро мо якҷоя бо шумо мебинем, чунки ин ангур ангури пайвандӣ аст. ангури пайванди соли гузашта, ин ангури навъи украинӣ бошад. пайвандаш куҷо буд? пайвандаш ҳо ана онҷа. ана мехелин ин хушара бинед. ин намедонам ин чӣ хел мешад. ин гигантский мешад да, ба гумонам 100 кил мешад да, ин як хушааш. ана мехел ҳозир ман ба шумо як хушаи дарози дигарро рафта нишон медиҳам. ҳозир ин ангурҳои президентӣ. боғи ман чӣ хел ки ман қайд кардам, боғи шпалери дутарафа, як даста дар як тараф, як даста дар дигар тараф. ана хел шумо ҳам боғ кунеду дар даруни боғатон сайру гашт карда роҳат кунед. меҳнат кардед ва меҳнати шумо роҳат мешавад, бовар кунед. ҳозир ман боғ рафта як сараи дигар, хушаи дигарро ёфта ба шумо нишон медиҳам. ҳамдиёрони азиз, ман назди як буртаи ангуре ки соли гузашта пайванд кардагӣ будам. рости гап намедонам худам ин чӣ гуна ангур аст. якҷоя бо шумо мебинем ва омадам ки хушаро ба шумо, хушаи гигантро нишон диҳам. ман ҳамин хуша бинед, дасти ман 20 сантиметр. ҳозир ман чин кардам, ин 3 дасти ман мебирояд. 1 2 3 дасти ман 6 сантиметр биромад. акун худо аз офат нигаҳ дорад. ин 6 сантиметра хушаро мо мебинем ки чӣ мева мебошад. ман инам рафиқои ҳавай ҳастам. мана ҷои пайванди ман ана инҷа буд. худо хоҳад мебинем чӣ ангур ҳаст бо ҳамроҳии шумо ва баъд шумо ҳам соҳиби ҳамин ангур, ҳамин дарахт мешавед. мана хел бинандагони гиромӣ, бинед ин хушаҳои гигантро. инаш нағз бордор нашудааст. дидед, хай ҳар намудаш ҳар хел бордор мешавад. мо ба шумо баъд нишон медиҳем. мана ҳозир боз натиҷаи пайвандро нишон медиҳам ба шумо. як қисмаш гирифтааст, як қисмаш нагирифтааст. хай ин производственный брак гуфтани гапам ҳаст. ҳама ин набояд гирад. 60-70% мегирад.
имсол 1 хоша мебандад, соли оянда 20 то 40 кило хояд агар шумо ангур мегиред. анам хел дар боғи ман навигарӣ будаст. ман худам 1 ҳафта набудам, дар ноҳияи ҳамадонӣ будам. як ҷояш касал шуда, соли бо касалро навор гирифта ба шумо нишон метиҳам. дар паноҳи худо бошед.